ассалому алайкум дӯстдорони бизнес. Инак мо дуюмин тестро оиди фаҳмиши фикронаи шумо тайёр намудем. Ба ҳар як савол 10 балл муайян шудааст ва касоне ки 10 саволро ба пуррагӣ ҷавоб медиҳанд, соҳиби 100 балл мешаванд. ҳатман ҷавобҳоро дар комментария нависед ва худатон муайян мекунед ки соҳиби чанд балл шудед. Инак шурӯъ мекунем. диққат кунед. саволи 1. сомонаи шабакаи фейсбукро кадоме аз инҳо сохтааст? Варианти А. Марк Цукерберг. Варианти Б. Ларри Пейдж. Варианти В. Билл Гейтс. шахсоне ки варианти А яъне Марк Цукербергро интихоб карданд, пас дуруст интихоб карданд. шуморо табрик мекунем ва шумо соҳиби 10 балл шудед. мегузарем ба саволи дигар. саволи 2. инро кӣ гуфтааст? агар пули дар ҷайб доштаатонро ба мағзатон гузоред, онро ҳаргиз касе аз шумо гирифта наметавонад. варианти А. Б. Франклин. варианти Б. С. Давлатов. варианти В. Бодо Шефер. касоне ки варианти А яъне ки Б. Франклинро интихоб карданд, пас дуруст интихоб кардед. мегузарем ба саволи навбатӣ. саволи 3. агар шумо қарздор бошед, бояд чанд фоиз аз маошатонро барои баргардонидани қарз пасандоз кунед? варианти А. 45%. варианти Б. 20%. варианти В. 12%. касоне ки варианти Б-ро яъне 20%ро интихоб карданд, пас соҳиби 10 балл шуданд. мегузарем ба саволи 4. чанд фоизи ҳамаи одамон ба орзуҳои худ расида метавонанд? варианти А. 10%. варианти Б. 16%. варианти В. 2%. касоне ки варианти В-ро яъне ки 2%ро интихоб карданд, пас дуруст интихоб карданд. мегузарем ба саволи навбатӣ. саволи 5. дар пули коғазии 500 сомона акси кӣ ҳаст? бобоҷон ғафуров. варианти А. варианти Б. абу абдуллоҳ рӯдакӣ. варианти В. нусратуллоҳи махсум. касоне ки варианти Б яъне абу абдуллоҳ рӯдакиро интихоб карданд, пас дуруст интихоб карданд. соҳиби 10 балл шудед. шуморо боз табрик мегӯем. мегузарем ба саволи дигар. саволи 6. одами бой кист? варианти А. одами бой ин одамест ки пул барои ӯ кор мекунад. варианти Б. одами бой ин одамест ки вай барои пул кор мекунад. варианти В. одами бой ин одамест ки дар як рӯз беш аз 12 соат кор мекунад. касоне ки варианти А яъне одами бой ин одамест ки пул барои ӯ кор мекунадро интихоб карданд, пас соҳиби 10 балл гардиданд. мегузарем ба саволи навбатӣ. саволи 7. кадоме аз инҳо хислатҳо инсонро аз сарватманд шудан боз медорад? варианти А. орзу. варианти Б. хондан. варианти В. тарс. касоне ки варианти В-ро яъне тарсро интихоб карданд, пас ҷавоб дуруст аст. соҳиби 10 балл шудед. мегузарем ба саволи дигар. саволи 8. бояд чанд фоизи даромади моҳонаро барои истироҳату фароғат сарф намуд? варианти А. 34%. варианти Б. 5%. варианти В. 10%. касоне ки варианти В-ро яъне 10%ро интихоб карданд, ҷавобатон қабул шуд, яъне соҳиби 10 балл шудед. саволи дигар. саволи 9. барои сарватманд шудан кадоме аз инҳо муҳим аст? варианти А. фикронаи сарватмандӣ. варианти Б.
ماشینی خوب داشتن. واریانت و پول بسیار داشتن. شخصانی که فکرانه ثروتمندی یعنی واریانت ا را انتخاب کردند، پس جواب درست است. صاحب 10 بال شدید. میگذاریم به سوال آخران. کتابی как стать миллионером رو کی نوشته است؟ واریانت ا ناپلئون هیل، واریانت ب اریک ریس، واریانت و سید مراد دولتوف. کسانی که واریانت و رو یعنی سید مراد دولتوف رو انتخاب کردن، پس جواب درست است. سپاسگزاریم از همتون که در سنجش ما اشتراک کردید و اگر نوار به شما معقول شده باشد لایک گذارید، ابونه شوید و به دیگران هم فرستونید. سربلند و موفق باشید.